Салому алайкум дӯстои азиз, подписчикои гиромӣ, акаҳо, додаро, хоҳаро, апаҳо, ҳама каса хуш омаден. Ай ҳамат хоҳиш мекунам меҳнати моро қадрдон кунед, даромадан ва ба лайкҳоро бизанед, кадоме ки меҳмон бошед дар канал обуна шавед бародаро. Имрӯз 22 август аст, якчанд мошинои фурӯшии арзона пешниҳоди шумо мекунам, бовар дорам ки ба шумо маъқул мешавад. Ай ҳамат хоҳиш бародаро, наворро бо диққат то охирша тамошо кунед. Ба шумо чӣ навъ мошин дар кор бошад, ҳатман дар зери комментария бинависем ва кӯшиш мекунем дар навори оянда пешниҳоди шумо кунем. Бародароне ки мошин, хона, замин чизе ки доранд, номраи ватсап ва дар зери навор мемонам, ман роиш кунам, ман рекламаша кунам. Ай ма ягон камбудӣ, ягон хатогӣ боша, ҳатман дар зери комментария бинависед. Мо кӯшиш мекунем дар навори оянда пешниҳоди шумо кунем бародарон. Бародарои азиз, қарсак аз тарафи шумо, шумо лайк задед, дар канал обуна шудед, мо кӯшиш мекунем фақат мошини арзон пешниҳоди шумо кунем. Боқӣ дар паноҳ бошед, дастгирро фаромӯш накунед, наворро то охирша тамошо кунед. Хуб дӯстои азиз, навори имзоро шурӯъ мекунем. Мошини аввали мо бародарон Мерседес Бенз, солаш 1996, объем мотори 1.8, бензин, коробка механик, мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 29500 сомон мега. Дар ин соҳиби мошин қайд кард, мошин краска талаб мега, 2 сол чиз мега, хоб буд, набуровардагим, 2 баллон пеш навай мега, 2 баллон ақиб 70%. Мошин мотор хадо мега, ҳамаш коробкаш 100% мега, ҷош мешини ҳай мекунӣ мега, фақат краска талаб мошин. Марҳамат кадомет харидори конкрет набошед, номрои соҳиби мошина дар рӯи экран мемонам, марҳамат кунед занг бизанед, дигар маълумоти пурраша аз худаш бигиред. Марҳамат мошин харид успед кунед, аз 200 хеле арзона. Бародарои азиз, Opel Astra F ёфтем дар кузови седан. 1994 сол, объем мотори 1.6, бензин, газ ҳардуш кор мекунад. Мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дорад, 6 моҳ ҳуҷҷати солона, тонировкаш то охири сентябр. Мошин баллони 70% хате, краска нашка кор надорад, мотор хадош ҳамаш 100%. Ҳозир як гардиш полни худ то мекунем, тамошо кунед чӣ хеле. На ҳолати дискош, баллонош, калпак заргай, на краска нарушкаш, на ҳолати аркош. Бародари азиз, дарои ақиби шушное, салонаш латтаги чихорзаги тозаак, набинед чӣ хеле. Дарои пешам ручной, ана регофа ба коиш простой, коробка механик, ина салонаш тозаак бародаро. Пробегаш 362 пробег. Гази простой. Салона беш хеле тозакай. На ҳолати пешаш. Нархира на 33000 сомон гуфт, хатиш маслиҳат кунем, ҷоями ахиша нархша худ мондагим 30000 сомон. Кадоме ки ҳамин 30000 дагистани занг аз 30 поён беруда занг назанед. Кадоме харидор бошӣ, номери ака 988 91 91 93. Марҳамат кадоме харидор бошӣ, номери ака занг мемонам. Занг зан, аз номи канали мо гап занед, бо қатъи нагом савдои соз меган, нархи охирш баъдро 30000. Марҳамат занг занед. Хуб бародарои азиз, мошини навбатии мо Mercedes Benz C-Class 202 кузов бародаро, солаш 1995 сол, объем мотори 1.8, бензин, газ ҳардуш кор мекунад. Коробка передач механика, мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар ноҳияи Роғун. Нархаш 37500 сомон мега. Дар соҳиби мошин қайд кард ки варианти алиши ҳам ҳаста мега, ягон зефира бошад, разница шаиб агар ё сум метим ё сум мегирам. Марҳамат кадомет харидори конкрет набошед, номрои соҳиби мошина дар рӯи экран мемонам, занг бизанед. Дигар маълумоти пурраша ҳақиқаташ таърихи телефон бигирем, чизе буд гуфтем то. Хуб бародарои азиз, мошини навбатии мо Hyundai Tucson, солаш 2008, объем мотор 2, дизела, коробка автомат, мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. Нархша 78000 сомон мега, боз муомила дорад. Дар ин соҳиби мошин қайд кард, мотор хадо мега, ҳама 100%, краскаш бесарапи, тонировка ҳуҷҷат дора мега, коробка автоматай, на салон тозаак, чихол заги. Марҳамат кадомет харидори конкрет набошед, номрои соҳиби мошина дар рӯи экран мемонам. Занг бизанед, дига маълумотҳои пурраша ай худаш бигирем бародар. Чизе буд гуфтем то ҳатман бародар чикор кунед, лайкро бизанед, кадомед ки меҳмон бошед дар канал обуна шавед, зангулаи канал дар монед. Бародарои азиз, навори мо идома дорад. Мошини навбати мо Opel Astra F дар кузови Караване бародаро, соли 1993, объем мотори 1.6, 4 фарсунка, бензин газ кор мекунад, коробка механика. Мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар ноҳияи Вахш. Нархша 25 000 сомон мега, бо камтар муомила дорад. Дар ин ҷа соҳиби мошин қайд кардем, мошин ягон кам надора мега, ана ҳуҷҷатҳояш тамом шуда, тамом. Марҳамат, кадомед харидор бошед, як бор пони худ мошина бибинед, занг бизанед, дига маълумотҳои пурраша тариқи телефон айхудаш бигиред. Номро ватсапш, номери дастиш дар рӯи экран ҳаст. Харидор яъне занг бизанед, илтимос, беҳуда занг назанед. Кадомед харидор бошӣ, аммо одам занг бизанед. 25 000 мега, бо контракт савдо мешавад. Марҳамат кунед, занг бизанедтон. Бародарои азиз, Дайвон Некс ёфтем, 1994 сол, объем мотори 1.6, простой, бензин газ ҳардуш кор мекунам, бензин газ ҳардуш кор мекунам. Мошин беҳтарин ҳолат қарор дорад, камтар наружка краска кор дорам, начоти мотор ходовой ҳамаш 100%, баллони 70%, диско калпак загай, ана се моҳ ҳуҷҷат утисас ҳама чи кагай. Як бор гирис пон худ то мехӯрд, тамошо кунед чи хела. Ина ҳолати параш бародаро, камтар фикр наружка краска кор дорад, начоти мотор ходовой ш 100%. Ина ҳолат баллон, баллони 70% гуфтем. Ана дар ақиб электропакете, на салон. Ана чор дар электропакет. Егуфт боковой на простой буде бародаро. Коробка механик, система механика. Ана 147 000 пробег бародаро, пробег алиштаге. Ина газ гази простой, на салона беш хеле. Ҳолати пешаш. Нархира бародаро 13 000 сомон мега, бо камтарак муомила дорад, бисёр камтарак муомила дорад. Кадоме харидори конкрет набошед, айноми канали мо газа, бо қатъи ягон савдои соз мекунам. Рақамҳои телефон чанда? 981 988 4 тана чанда? 4 тана да. Марҳамат, кадоме харидор бошед, номеро якад аз зери навор мемонам, занг бизанед, қатъи ягон муомила соз мекунам. Ҳатман лайкҳоро бизанед, дар канал обуна шавед. Зиндаву сарбаланд бошед. Хуб, бародарои азиз, навори мо боз идома дорад. Мошини навбати мо Хундай Аванте, солаш 2008 сола, объем мотори 1.6, бензин газ ҳардуш кор мекунад, коробка передача механика. Мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар ноҳияи Данғара. Нархша 60 000 сомон мега, боз муомила дорад. Дар ҷа соҳиби мошини қарка, мотор ходовой ҳама 100%, чор дал электропакет, баллони 90% мега. Мошин бе ягон камбудиай, салон кожа, салон латаги хозаги чихоле массажка, ана коробка механика гуфтем. Марҳамат, кадоме харидор, монитор дар электропакет. Кадомет харидори конкрет набошед, варианти алишиам ҳаста мега. Марҳамат кунед бародаро, чӣ кор мекунед, занг бизанед, дига маълумотҳои пурраша ай худам соҳиби мошин бигиред. Чизе буд бародаро гуфтем то. Хуб, бародарои азиз, навори мо боз идома дорад. Опел 2T, солаш 1996, объем мотори 1.6, бензин газ ҳардуш кор мекунад. Мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. Нархша 34 000 сомон мега, боз муомила дорад. Дар соҳиби мошин қайд кардем, мошин ягон камбудӣ надорад, ҳуҷҷат, тонировка ҳама чӣ дорад, краска ш бесарапи, баллони 80%. Хай бинед чӣ хеле ҳолати мошин. Илтимос, кадомед харидори конкрет наям, одам занг занед, беҳуда занг назанед. Марҳамат бародаро, номрои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. Салона бинед чӣ хел тоза кай бародаро, чӣ хозагӣ, системаи музикаша мега зура мега. Марҳамат, кадомед харидор бошед, номрои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. Бародаро, ҳама хоҳиш, кадомед ки меҳмон бошед, дар канал обуна шавед, ҳатман лайкҳоро бизанед. Зиндаву сарбаланд бошед. Навора то охиша тамошо кунед. Системаи моторшам чашкоиш варид надорам мега. Бародарои азиз, навори мо идома дорад. Мошини навбати мо Опел Астра J бародаро, дар кузови хэтчбек бародаро, ду дарай, Солаш 1999 сола, объём мотор 1,6, бензин, газ ҳардуш кор мекунад. Коробка механика. Мошин беҳтарин ҳолат қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархша 37 000 сомонага, боз муомила дорад. Дар ҷои соҳиби мошин қайд кард, мошин ягон камбуд надорад, мотор хадо мега, ҳама 100% мега, ҳуҷҷат лицензия ҳама чӣ мега, нав карги мега. Кадоме харидор бошад, бия мошина пеш ҳай кина, бибина, баъд бигира. Марҳамат, кадоме харидори конкретно бошӣ, номрои соҳиби мошина дар рӯи экран, занг бизанед, дигар маълумоти паша тариқи телефони худаш бигирем. Бародаро, ҳамат хоҳиш, лайкра бизанед, дар канал обуна шавед. Зиндаву сарбаланд бошед. Хуб, бародари азиз, навори мо идома дорад. Мошини навбати мо Опел Вектра ай, бародаро, солаш 1994 сол, объём мотор 1,6, бензин, газ ҳардуш кор мекунад, коробка механика. Мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дорад дар ноҳияи Данғара. Нархша 20 000 сомонага. Дар ҳисоби мошин қайд кард, мошин дар гарани меҳнат карда, мотор, ходовой, головкаи нав заг мега, фероди нав хачка, салон тозак, чиқозагӣ, люк дора, бе ягон камбуди. Мошин бампери универсал загия. Хулас, мошинча бе ягон камбуди. Кадоме харидори конкретно бошӣ, мошинча чиста барои худша тайёр кардагия, срош асун дар барои ха фурӯхтаста. Марҳамат, кадоме харидор бошӣ, номрои соҳиби мошин дар рӯи экран, занг бизанед, дигар маълумоти пурраша худаш бигиред. Охири навор буд. Ҳамат хоҳиш, лайкҳоро бизанед. Кадоме ки меҳмон бошед, дар канал обуна шавед. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед, дастгирира фаромӯш накунед. Зиндаву сарбаланд бошед. То пагоҳро иждат кунед.